дар маҳкамаи тафтишоти Кумитаи давлатии амнияти миллӣ шикояти кассатсионии ҳимоятгарон ва шикояти хусусии ҳимоятгарон ва шикояти кассатсионӣ ва шикояти хусусии заашевиш баррасии он таъин карда шуда буд. Дар оғози мурофиа мо ҳимоятчиён бо дархост оиди ба мо пешкаш намудани ҳукми суд ва таъиноти суд оиди парвандаи ҷиноятӣ нисбати заашевиш дархост карда шуд, чунки то ҳоло мо шикояти кассатсионӣ ва шикояти хусусии пурра ба марҳилаи кассатсионӣ пешниҳод накардаем. Аз он сабаб ки ба мо то ҳоло нусхаи ҳукм ва нусхаи таъинот пешкаш карда нашудааст. Дархости моро коллегияи кассатсионӣ марҳилаи кассатсионӣ баррасӣ намуда баррасии шикояти кассатсионӣ ва шикояти хусусиро ба 1 ҳафта маҳфуз гузоштанд ва имрӯз бояд ба мо нусхаи ҳукм пешкаш карда шавад. имрӯз бояд пешкаш карда шавад, вале қаблан ба шумо пешниҳод карда буданд ки дар сурати дастрас кардан бояд имзо гузоред зери кадом? Бале, пеш аз қаблан ба мо гуфта буданд ки мо забонхатем ва бо забонхат аз мо хоҳиш мекарданд ки моро бо моддаи 361 кодекси ҷиноятӣ ва 177 кодекси мурофиаи ҷиноятӣ барои фош накардани ҳукм огоҳ кардани хостанд, аммо мо аз он даст кашидем. Имрӯз судиярам гуфт ки ба суди олӣ биён нусхаи ҳукмро медиҳад, лекин мо бояд ин забонхатро гӯем ки боз онҳоам моро бо ин моддаҳо огоҳ кардани ҳастанд ва барои ҳамин мо бояд соати 3 ба суди олӣ омадан нусхаи ҳукмро гирем. Яъне шумо розӣ мешавед ки ин дафъа имзо гузоред зери ҳамон забонхат? ҳоло мо ин ҳолатро гӯем ки бо ҳимоятчиён машварат мекунем ва ба хулосаи меоем ки имзо кунем ё ки накунем, чунки дар вақти суҳбат маълум гардид ки пас аз имзо намудани он мо умуман гӯем ки аз фош намудани ё ки моҳияти ин ҳукмро дигар гум мекунем. Мо дар бораи ки ин ҳукм дигар гап задан наметонем. ҳамин хел шуданаш имкон дорад ки яъне ба шумо шарт гузоранд ки ё имзо мегузоред ё нусхаро мегиред, баъд ҳамин гуна шартгузорӣ кунанд, шумо кадомеро интихоб хоҳед кард? Бале, ҳозирам ҳамин хел гуфта шуд ки мо ҳатман дархости мо қонеъ карда шуд, лекин ба мо шарт гузошта шуд ки мо бояд забонхатро имзо намоем ки дар он моро барои фош накардани ин ҳукм огоҳ мекунанд. Лекин ба он ваҷҳое ки мо пешниҳод кардем ки қонунгузории инро дар бар намегирад, мо набояд барои гирифтани ҳукм бо ин моддаҳо огоҳ карда шавем, аммо гӯем ки аз тарафи коллегия ҳамин шарт гузошта шуд ва мо боварӣ комил дорем ки дар вақти гирифтани ин ҳукм мо бо онҳо гӯем ки онҳоро оиди имзо накардани худ аъзои коллегияро боварӣ мекунем ки талаби онҳо ғайриқонунӣ мебошад. ҳозир дар мавриди зерҳимоятон чӣ гуфта метавонед? Яъне саломатиашон чӣ мегӯянд он кас? Саломатиашон бад нестуне ки рӯзои охир он касам дарди меъдаашон камтар ғам медиҳад, яъне ки саломатишон бад нест, ба ғайр аз ҳамин дарди меъдаашон. Рӯзои охир шикоят аз дарди меъдаашон